дар шаҳри Левакант давоми якчанд соли охир вусъат ёфтани корҳои ободониву созандагӣ ва анҷоми дигар тадбирҳои мукаммалсозии инфрасохторӣ барои боз ҳам беҳтару мусоид гардидани шароити кору рӯзгори сокинон заминаи мусоид фароҳам оварда истодааст. бахусус бунёди иншооти маъмурӣ, соҳаҳои маорифу тандурустӣ, биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ бо дар назардошти ҷойгир намудани марказҳои савдову хизматрасонӣ дар ошёнаҳои поёнӣ, таъмири роҳу пулҳои мошингард, чароғонкунии кӯчаҳо ва сабзу хуррамгардонӣ тадбирҳои назаррас анҷом ёфта истодааст. Бахшида ба ҷашни 35-солагии Истиқлолияти Давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Левакант 71 бинови иншоотҳо ба нақша гирифта шудааст ки то ин дам 49 адади он дар асоси қарорҳои раиси шаҳрноя ба истифода дода шудаанд. Бинови иншоотҳои ба нақша гирифта шуда дар соҳаҳои гуногун ба нақша гирифта шудааст. Аз он ҷумла бинои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ шаҳри Левакант, бинои нозироти андоз, инчунин симхонаҳои иловагӣ дузандагӣ ба нақша гирифта шуданд. дар идомаи корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳри Левакант масъулин дар ҳамкорӣ бо соҳибкорони маҳаллӣ ба бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ низ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намуда истоданд. ҳамзамон бо назардошти мавҷудияти мавзеъҳои сайёҳӣ ва ташрифи меҳмонону сайёҳони дохиливу хориҷӣ дар шаҳр ба фароҳамсозии шароити муносиби қабулу пазироии ҷаҳонгардон низ тадбирҳои лозима анҷом дода мешаванд. фаъолияти маркази дастгирии бонувони шаҳри Левакант дорои шароити мусоид буда, фаъолияти он дар баробари ба касбу ҳунаромӯзӣ фаро гирифтани бонувону ҷавондухтарон ҳамзамон барои боз ҳам рушд бахшидани ҳунарҳои мардумӣ мусоидат карда истодааст. айни замон дар ду гурӯҳ гулдухтарон ва занони бешуғли шаҳр ба духтани либос ва чакандузӣ фаро гирифта шуданд. умуман пай дар пай ҳамасола 8-10 гурӯҳ дар марказ омӯзонида мешавад. қанодӣ, кашидадузӣ, муҳракашӣ, умуман ҳама он ҳунарҳое ки хоси бонувон ҳаст омӯзонида мешавад. ғайр аз ин дар 3 маҳал аллакай мо курсҳои кӯтоҳмуддатро аз рӯи ихтисосҳои чакандузӣ гулдузӣ кушодем ки айни замон 12 нафар ба ҳунармандӣ машғул ҳастанд ва онҳо низ ба ҷавонон аз ҳамин ҳунарҳо омӯзонида истоданд. имрӯзҳо корҳои сохтмонӣ дар иншооти бунёдшавандаи ҷашнӣ дар шаҳри Левакант идома дошта, масъулини мақомоти маҳаллӣ дар ҳамкорӣ бо сокинону соҳибкорон мақсад доранд ки дар муҳлати пешбинишуда корҳои созандагиро ба анҷом расонанд.